Духтаро грандиозный акция рафтестай дар паплинакои фасони кондитсионер даётон боша. Ино акция кати як либосаш 100 сомон буду. Ҳозир бошад. Ина бинен чӣ хушрай. Ира бе ҳеч мепӯшен беҳад материалш фасонай. Марамат духтарако метавонен дархост кунен дар авакак доставкатон мекунанд. Медонен духтаро як либосаш акция кати 100 сомон буд. Ҳозир бошад 3 либосаш 190 сомон шудагай. Грандиозная акция бовар кунен. И хели нарх ягон ҷода нестай. Роҳат мекунен беҳад материали хушрӯи ғавси фасонай. Паплини ғавси хушрӯай касе гирифтагай духтаро раҳмат гуфтагай. Ина метавонен духтаро ба ҳазур пӯшен. Ира бинен чӣ хушрӯчае. бовар кунен беҳтарин туҳфа мешава. Барои савдоям гирен зурай. Барои ина тӯйдоро холои тӯйдор шумоям гирен зурай да и паплин. Ҳозир аз наздик ҳам нишонтон метим. Беҳад мулоимаки хушрӯай. Ира бинен чӣ мулоимакай. Мана беҳтаринай бовар кунен да. Аҷоибот марамат каседа дар корай акция рафтестай 3 либосаш бовар мекунед 3 либос 190 сомон. Мана иша ишта хуш ва иглша бинен. Иглш набуда. Бинен необычный фасон ҳамаш рангош светлый. Тобистонда ҳама светлый мегираку. Ина марҳамат моделои фасон. Игла бинен охи духтаро бовар кунен ҳама глош новинкаи ҳамаш топови глои фасон бо ин нархе ки ҳозир шидагай духтаро нест дар ягон ҷо. Аввале ки омада буд як либосаш 150 сомон буд. Инам хе без санг бечи як либосаш 150 сомон буд ба акция шид 100 сомон. Ҳозир бошад ба хотири моҳи шарифи Рамазон грандиозная акция эълон кардаган 3 либос 190 сомонӣ. Мана беҳтарин ранго. Ира бинен сифаташ ку тамоман шок сифатай. Мара бинен чӣ хе хушрӯгили ваяй комбахти. Мана марамат ина духтаро 150 сомон буд. Ҳозир бошад 3 либос 190 сомон шудагай. бовар кунен духтарако беҳтарин паплинай. Мана ина нигоҳ кунен дер накада дархост кунен сифат ира мебинен раҳмат мегӯен. Ай мо чанд боро доставка кардагем бо такроран чанд бор заказ кардаган одамое ки гирифтаган ку духтаро такрор заказ кардаган барое ки сифаташ маҳқулшон шудагай. Ина духтаро игла бинен охи хушрӯай. ҳамаш гулои фасон ҳамаш гулои хадабой. Тобистонда умуман гарм намегира. Ҳамино барои хотире ки ҳаво гузарондан ай таги кута наметова. Барои авай номуш паплини кондитсионерай духтаро ина метова. Бисёриҳо шояд бигӯянд ки ира чӣ хол дар корай. Не духтаро ина метова. Мулоимаки хушрӯ. Мана пахтаи тоза корейский паплинои фасон. марамат рақамашон ҳаст дар экран. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. нависен дар равакак кадомша интихоб мекунен дар равакак доставкатон мекунанд. боқӣ саломат бошен. хайр.